духтаро соза назен саломати хуб ай боз ҳам распродажа пеши апаи оиша омадагем нигоҳ кунен пурсиден безрукавкои 60 сомонара ина марамат ҳастай биёен 60 сомон кадомша мегирен 60 сомон ёра биден чихе хушучаян 60 сомоне духтара коспет кунен ки тамом нашава бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро якм дарвоза ки ворид гаштен дасти рост чорум қатор ем чорум қатора то охира биёен духтаро ина дукони 73 ҷои апаи оиша очаи апаи замира духтаро ба осонӣ пайдошон мекунен марамат биёен распродажа мана распродажа духтарака успет кунен апаи оиша нигоҳ кунен чӣ қадар киртои фасон овардай 80 сомон диден чӣ хушрӯай мана майчнян беҳад фасон иҷа бо паплина кам доран ҳози ҳамаша нишонтон метем 80 сомони успет кунен и поча дора иш бо поча доштай диден 80 сомон успет кунен ина биёен гирифтестиян ҳама духтаракош моям успет карда омада харидорӣ кунен мана нигоҳ кунен чӣ хушрӯай марамат нархшон 80 сомони одама бинен қависёрай ки духтаро успет кунен мана 80 сомон паплиншам астай майчнишам аст кадомеша ки мегирен 80 сомони бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ина диден чӣ хушрӯай якм дарвоза дасти рост чорум қатора духтаро то охира миёен 73 контейнер ҷои апаи оиша очаи замира бисёриён медонанд ҳам замирара ҳам очашона ки тез намихе буракҳои хушрӯ меёранд мана кадомеша мегирен 80 сомон успет кунен биёен бинен духтаро чихе безрукавкои фасон омада ина марҳамат касе ки пурсидагӣ буд апаи оиша безрукавкои хушрӯ овардай чанд цвет нархошон 120 сомон 120 сомон 150 буд 120 сомон кардагиян ана марамат иҷада бо 150 сомаям ҳаста жимпирако ана ино бошад 150 сомон нигоҳ кунен дарози хушрӯ кардигано ҳамаш 150 сомон ана баъдана инора бинен бори навай 120 сомон хушрӯгиша диден духтаро беҳад фасонай чанд расветка дора хеле нархи ягон ҷода неста ина марамат барои савдо мегирен барои хитон мегирен ва ира бинен аҷоибот 120 сомонира остино дорш омадаи беустинакаш буд ку остин дорш омадай нархаш 120 сомон дар ҷои апаи оиша бозори Корвон тарафи тиллобозор марҳамат тарафи пажарка духтаро якм дарвоза дасти рост чорум қатор то охир ҳами чорум қатора биёен 73 контейнера ҷои апаи оиша марамат нигоҳ кунен иҷара нигоҳ кунен охи ҳамаи чӣ доранд инами халатора диден 120 ана 120 сомон ай халатора диден чихе ваёи хушрӯш омадай новинкаҳои фасонуш омадай моделакошта гап нест мана кадомеша мегирен 120 сомон ин нусхаҳои ипег овардиян итальянка овардиян бинен ино чанд пул 100 сомон духтаро успет кунен хеле нархи ягон ҷода неста ин апаи оиша шумода киртои дона овардай бо нархи дастрас бо нархи арзон мана марҳамат омада аз наздик бинен ино двойкан ино чанд пулан 120 евро худаш тоқая 120 сомон ду тарафа мана марамат кардиганои фасону арзон и боло ҳамаш 100 сомия на апа фақат амиё 120 инам кардиганои 120 сомон ай дига ҳамаш 100 сомони ай ана ба духтаро ҳози иҷа киртоошона бо нишонтон метим як борак киртоошона бинен ҳамаш киртои идона чанд пулиан киртоотон апа 120 сомон ина натуралка овардияне духтаро ира бинен 120 сомон хушрӯги ёра бинен охи мана кадомеша мегирен и хеле нархи ягон ҷода нестай танҳо дар ҷои апаи оиша анами хел киртои арзона метонен ки пайдо кунену дастрас кунен духтаро доставка надоранд рақамошонам нестай духтаро хубтарин ки худтон биёен ҳамҷа ҳамаш 120 сомони ана мана 120 сомон 120 сомон кадомеша мегирен 120 сомон бори нав омадагия дар ҷои апаи оиша одама бинен ҳам хаборои хушрӯ овардагиян нигоҳ кунен аҷоиб ё чанд пулан 120 сомон кардагиян нигоҳ кунен чихе фасона иҷа чанд намудуш астай жимпирако 150 сомон 120 сомон безрукавко бо 150 сомона дарозош хулас ина киртои фасон доранд итальянко 100 сомон 120 сомон ира бинен охи бора бинен чихе боракои фасон овардагиян мана баъд бо ина иҷада халатои хушрӯ доранд халатотон чанд сомон апа халато ина халатора диден чихе хушрӯ 120 сомон анаи киртои фасон
картон бошад 120 сомон буда картотон не кто кто 120 сомон инаҷода бо доран 100 сомона мана марҳамат биёен ҷои апаи Оиша бозори Корвон тарафи пажарка 1-12 дасти рост чорум қатора то охирша биёен 74-му 76-ум контейнер ҷои апаи Оиша